Боз дар дасти Шерафган Аллигатор, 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 Аллигатор. Ҳамин аз хоназоти ҳамин мардуми шаҳри Исфара аст. Ай ку мардуми Исфара, ки барои ҳамин асби додагии худшона овоз кунанд. Ҳама каса хуш омадед, ҳама каса хуш омадед. Бози Шерафган човандоз ҳаппа ҳалол. Охир ҳафта машина якта холӣ буд аз об Исмоилҷон Соҳибов. Шерафган човандоз, ноҳияи Кушониён, писари Азам човандоз, аспи ноҳияи Данғара, аспи Тоирҷон Нақшов, асп бо номи Аллигатор.